ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. боз хабари нохуш. Владимир Путин мехоҳад ки мобилизатсия кунад бепул. пеш одамо мобилизатсия мерафтан пул медод, 1 миллиону чанд сум медод. ҳозир бепулай, ҳозир ба кун задагиай, иншоалло то гардана дар ботило ғутидагиай. рӯзи сарнагунияш наздик аст. ин арӯсҳои пасошӯравӣ ҳамашон мераванд. ҳама бародарои тоҷик ба хоҳиш мекунам ки эҳтиёт боштон. мардуме ки дар русия кору фаъолият доритон, коре карда бар зидди украина ҷанг нараведтон, вай ҷанги мо нест. бояд шумо ба ватан баргарден. ин золимо рӯзу соаташон кам мондагӣ аст. раҳмонов, яъне президенти қазоқистон, ҳама ино аз байн мераванд иншоаллоҳ раҳмон. ҳамватанони азиз, бояд мо инҳоро аз байн барем. ино 35 сол ин миллатро азоб додан, зулму ситам кардан, ғам додан, ягон беҳбудӣ накардан. имрӯз эмомалӣ шарипович раҳмонов биромаден ношармида мегӯянд ки бояд мубориза бурдан кор бар зидди террористи экстремист. кадом террористи экстремист? кадом тоҷики бечора ягон каса қатл кард ки шумо фақат мебуроед тоҷикро ман тоҷик гуфта истифода мебаред? бо ин миллатро дар азоб гирифтор мекунед. потон ба лаби гурс аст. то кай дурӯғ гуфтанд? то кай ин мардумро пас задан? субҳаналлоҳ. мо на террористем, на экстремистем. террорист шумо ки як тоҷикистони куни булбул ба гуфти ҳамун бибем аст, даҳҳо ҳазор тоҷика дар пайгар қарор додагӣ ҳастед. шарм намекунед? як хитой 2 миллиард аҳолӣ дорад, ақалли 100 та қотилу преступник надорад. шумо шарм намекунедтон? субҳаналлоҳ. ин мардума то кай обрӯша пас мекунед? ин мардума то кай шумо гунаҳгор мекунедтон? субҳаналлоҳ. то кай шумо ин мардумро азоб медиҳед? то кай фарзандои ин мардума шумо субҳаналлоҳ зинда ятим мекунед? падарошонро дар пайгар қарор медиҳед? ягон кор накардааст, ягон каса қатл накардааст. чӣ гуфтааст? паданала 10 шаб ту барои мо ягон хизмат накардӣ, мо озодӣ мехоҳем, мо мехоҳем дар назди падару модару зану фарзандон мо ҷои кор дошта бошем. шумо мебуроед ношармида ин мардума экстремисту террористу балои батару қавру бало субҳаналлоҳ гунаҳгор мекунед. шумо айба намедонед? шумо кӯшиш накунед ки бачатонро ба сари қудрат мебиёреду ранги шумо 30 сол идома медиҳад. не, мо бояд дафъ мекунем. ин хел одами зараррасони миллати тоҷик барои мо лозим нест. вай бо шоҳрухи сабзи ба дасти рафиқаш ин мардумро гумроҳ, ҷоҳил, наркотик дода насли ояндаи моро яъне аз рамкаи инсонӣ бироварда истодааст. мо вай иншоаллоҳ раҳмон сарнагун мекунем бо сабзи ба дастони атрофаш. шумо ҳоле кам фурсат доред, бояд ин миллат ба бахшиш пурсед, барои он ки дар тӯли 35 сол ягон беҳбудӣ накардед. фақат мардумро тӯҳмат кардед, бӯҳтон кардед, гунаҳгор кардед, мардумро аз ватан беватан кардед. имрӯз хонаи дари Заид Саидовро кашидед, гирифтед. ман намедонам вая шумо ба гур мебаред бо худатон. ҳеҷ чизро ман нафаҳмам. эмомалӣ шарипови раҳмонов бояд одам ки ҳамин мурдан ба наздик шуд, бояд ва хубӣ кунад. батар шумо бадӣ кардасед, батар мардумро озору азият дода истодаед. то кая чӣ мебаред ҳамин дунё? ба 35 сол дуздию ғорату таҷовузу қатл кардед, куҷое обод кардед? ки раҳмат гуфт? имрӯз ҳазорҳо миллат мардуми дарбадар шумои даштному ҳақорату лаънат мефиристад. то ба кай ин хеле қатлу куштору зулм ин мардумро? то ба кай ин мардумро тӯҳмату бӯҳтон? субҳаналлоҳ. аз аллоҳ битарсед. ҳатмани ҳатман бозгашти ҳар яки мо ба назди парвардигори хеш аст бахшиш. шумо намедонам чӣ ҷавоб медиҳед. то кая ин мардумро азоб, то кая ин мардумро дарбадару хокгузар кардан? ба ҳамин хотир мардуми шарифи тоҷик дар охир гуфтаниам ки аз мулки ғарибӣ даст шуд тоҷики ман, як зарра бидон обрӯи тоҷики ман. бегона зи пои тобути оча гирифт,
عیب نیست به ما و تو بگو تاجیک من، پول صدقه سر و غم پشت در تاجیک من، قیمت به همه مهر پدر تاجیک من، ترک کن غلام و بردگی بیدار شو، مادر ز غمت خونی جگر تاجیک من، طفلان تو خار و در بدر تاجیک من، بیننگ نشو تو اینقدر تاجیک من، زن هم پدر و مادر فرزندانت، خندید به ما اهل بشر تاجیک من، بیا صاحب کشورت بشو تاجیک من، فرصت غنیمت زود برفت تاجیک من، خاین فروخت سرزمین کوچک ما، تو دشمن مادرت نشو تاجیک من، تو دشمن کشورت نشو تاجیک من. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.